ҳуқуқи интихоб кардан дорам? бале, агар шумо шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон бошед ва то рӯзи интихобот синатон ба 18 расида бошад, ҳуқуқи интихоб кардан доред. кай ва дар куҷо ман бояд овоз диҳам? 2 марти соли 2025 аз соати 6 субҳ то 20 бегоҳ шумо ҳуқуқ доред дар участкаи интихоботи маҳалли зист, масалан бинои мактаби маҳалла овоз диҳед. Комиссияи участкавии интихобот на дертар аз 10 рӯз то интихобот ба шумо дар бораи ҷой ва вақти овоздиҳӣ хабар медиҳанд. то рӯзи интихобот чӣ бояд кард? маҳалли истиқомати шумо ба участкаи дахлдори интихобот вобаста карда шудааст. ба участкаи интихоботи маҳалли зист ҳозир шуда бо рӯйхати интихобкунандагони участкаи интихобот шинос шавед. дар рӯйхати интихобкунандагони участкаи интихобот насабу номи худро ёбед ва дуруст будани онро санҷед. агар насабу номи шумо дар рӯйхати интихобкунандагон набошад, ҳуҷҷатеро пешниҳод намоед, ки шахсият ва ё ҷои истиқомати шуморо муайян намояд. дар рӯзи овоздиҳӣ ман бояд кадом ҳуҷҷатҳоро бо худ дошта бошам? дар рӯзи овоздиҳӣ бюллетени овоздиҳӣ ба шумо бо пешниҳоди ҳуҷҷати тасдиқкунандаи шахсият, шиносномаи шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон, корти идентификатсионӣ, шиносномаи дипломатӣ, хизматӣ ва ё умумишаҳрвандии хориҷии шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳуҷҷати тасдиқкунандаи шахсияти хизматчии ҳарбӣ, шаҳодатномаи ронандагӣ, шаҳодатномаи хизматӣ, шаҳодатномаи иштирокчии ҷанги бузурги ватанӣ ва собиқадори меҳнат, шахсони ба онҳо баробар карда шуда, шаҳодатномаи маъюбӣ, билети донишҷӯ ҳарбӣ дода мешавад. бе ҳуҷҷати тасдиқкунандаи шахсият бюллетен дода намешавад.